дар маҷмӯъ дар ду шаҳр дар кишвари олмон рақобатҳои лигаи миллатҳо сурат гирифтанд. Ин шаҳрҳои Штутгарт ва Мюнхен буданд ки бозӣ барои ҷои сеюм аз дар Штутгарт барпо шуд бо иштироки дастаҳои мунтахаби Олмон ва ҳамчунин Фаронса. хуб дар мавриди он мо ҳарф задем ки чӣ гуна Олмон аз Португалия дучори бохт шуд, аммо агар рафти бозӣ бо Фаронсаро ба эътибор бигирем, тавре Юсуф Кимих гуфт, то дақиқаи шашум онҳо мебоист 3 гол ба дарвозаи Фаронса зананд ва дар маҷмӯъ омури XG Олмон муқобили Фаронса хеле хубтар буд назар ба меҳмонон, аммо боз ҳам комёб намешаванд ва бисёри таҳлилгарон бар ин фикр ҳастанд ки ҳамон мисли солҳои қаблӣ набудани як ҳамлагари соф марказӣ ки дараҷаи баланд дошта бошад имрӯз яке аз мушкилиҳои асосии Олмон аст. бале чунин ҳам ҳаст. дар оғози рақобат мо дидем ки чӣ гуна Олмон бештар фурсатҳо дошт, махсусан барои Карим Адееми буд ки чандин фурсатҳое ки буд мақсад ӯ метавонист ки 3 ё 4 туп занад. аллакай дар оғози рақобат Олмон фишор мекард, зарбаҳо мезад, аммо инҷо қаҳрамони асосӣ Мик Менян буд ки дар дарвоза ҳамеша он зарбае ки Карим Адееми ё Никлас бозигари дастаи ВС мезаданд, онҳоро бартараф мекард ва маҳз дар ҳамин лаҳзо қариб 3 ё 4 сейф анҷом дод дарвозабони тими миллии Фаронса ва фикр мекунам ки маҳз ҳунару маҳорати болои ӯ дар ҳамин вохӯрӣ боис шуд ки бо сейфҳои оле ки ӯ анҷом дод то ҷои ҳамин фишороварии пайҳаме ки Олмон дошт то ҷои ҳамонро ба қафо ниҳад ва баъдан онҳо қариб пас аз дақиқаи 20-уми бозӣ баъдан Фаронса ба худ омаду ҳуҷумҳоро ҷониби дарвозаи Олмон роҳандозӣ мекард ва дар ин ҷо нақши калидиро Мик Менян бозид. бале хуб набудани ҳамлагарони марказиро шумо чӣ гуна баҳо медиҳед, чунки чи Филкрук, чи бозигари ҷавоне ки инак ба тими миллии Олмон даъват мешавад, чи Клайдинист ва ё нафарони дигар ҳоло дар сатҳе ки барои мисол солҳои қаблӣ Марио Гомес ё ин ки Мирослав Клозе бозӣ мекарданд, он гуна ҳунарнамоӣ карда наметавонанд. бубинед дар гузашта Олмон маъз бо доштани чунин ҳамлаварони марказие ки бисёр натиҷабахш буданд маъруф буд ва калиди асосии пирӯзиҳои Олмон дар бисёр мусобиқаҳои муҳташам аз ҳаминҳо буданд. бубинед Мирослав Клозе албатта то ҳол ҳам беҳтарин ҳамлавари чемпионатҳои ҷаҳон аст ва то ҳол ҳам касе рекордро яъне ки нав карда наметавонад. баъдан ҳамлавароне низ буданд ки дар сафи бундестим хизматҳои бузург карданд, вале айни ҳол бибинед агар бигирем ки ба Карим Адееми тақдири як бундестимро вогузор кардан, ӯ худ дар Борусияи Дортмунд нафари асосӣ нест. бибинед баъзан аз эҳтиёт ба майдон мебарад, онҷо Серу Гираси нафаре аст ки ҳамлавари марказӣ аст ва нафаре ки бештар голҳоро мезанад. баъдан Николас Фулкро агар бигирем, ин нафар дар Борусияи Дортмунд аз рақобат берун шуд, баъд дар Вест Хэм Юнайтед ҳам кореро карда натавонист. агар ки тақдири як дастаи бузургро ба чунин нафарон вобастагӣ дошта бошад, пас дар чунин ҳолат натиҷаро интизор кардан мушкил аст ва инҷо айбро сари Нагелсман ҷустанам то ҷое аз мантиқ дур аст. нимҳагарон албатта Виртс ин ҳол яке аз талантҳои бозоргузар, яке аз нафарҳои калидитарини футболи Аврупо аст, вале бо як гол ба қавли баҳор ҳам намешавад. ҳамин хеле дигар бигирем дарвозабон вақте ки Нои рафт дигар касе нест ки ӯро ба хубӣ ва дурустӣ ваз карда буд. Тер Штегенро мегӯем, бубинед аллакай худи Тер Штеген аз Барселона мавқеашро аз даст медиҳад ва инҷо ман фикр мекунам ки баръакси кор бубинед мунтахаби Фаронса вақте ки бо вуҷуди он сабабҳои муайяне ки мо инҷо гуфтем аз мунтахаби Испания шикаст хӯрд, барои медали биринҷӣ, барои худ сафедкунӣ онҳо бояд ҳатман пирӯз мешуданд ва онҳо яксару гардан айни ҳол ба ҳамин вазъияти ҳозира онҳо пурқувватанд аз худи Олмон. бубинед чи аз хати дарвоза сар карда то нимҳимоя то хати дифоъ то хати ҳамла. бубинед вақте ки мо дар мавриди имкониятҳои интихобии дишаб мегӯем, вақте ки Мбаппе беҳтарин барандаи кафши тиллоии мавсимӣ шуд, Рондал Коло Муани дар Ювентус яке аз ҳамлаварони пурқувват, Маркус Турам беҳтарин ҳамлавари Интер, бубинед интихоб ба дараҷаи мушкил аст ки ӯро ҳатто ӯ намедонад киро ба майдон дар ҳайати асосӣ дарорад. баъдан вақте ки гап сари он ду нафари ПСЖ меравад, бубинед Дезире Дуе аллакай худи Баркалияро аз дар захира шинонд. бубинед инҳоро вақте ки албатта даъво дар мавриди дар ҳайати захира шинондан инҳо ҳам шуда буд, инҷо ба дараҷаи интихоб васеъ аст ки Олмон чунин интихоб надорад. бубинед маъз дар бо вуҷуди доштани чунин ситораҳои истеъдодо албатта айни ҳол Фаронса пурқувват аст ва Фаронса вақте ки дар он ҷо шикаст хӯрд ва имконият ҳатто пирӯзиро ҳам дар охир дошта буд, ин имкониятро аз даст додани набуд ва бубинед аллакай сароғоз инҳо имкониятҳои худро аз даст доданд, дар идома баъдан бозиро зери контроли худ гирифт ва дигар ба Олмон шанс надод.
бале оғози қисми дуюм ҳолате буд ки мо голи Мбапперо дидем ва баъд аз он боз талошҳо аз сӯи Олмон якчанд фурсатҳои хубам дар ин байн ба миён омад, аммо дар охир боз Фаронса голи дуюмро мезанаду бо ҳамин пирӯзиро муқобили Олмон ба даст меорад. Ба ҳар ҳол бояд фаромӯш накунем ки чанд муддат пештар аз ин дастаи мунтахаби Олмон Фаронсаро шикаст дода буд, аммо ин маротиб кори онҳо барор нагирифт ва Фаронса ба ин тартиб барандаи нишони биринҷӣ шуд. Олмон бошад дар 4 даврае ки мусобиқаи Лигаи Миллатҳои Аврупо роҳандозӣ мешавад, ҳеҷ гоҳ соҳиби нишон нашудааст. Ҳатто нишони биринҷиро ба даст наоварда, онҳо бори аввал ҳуқуқ пайдо карданд ки дар марҳилаи ниҳоӣ иштирок кунанд, аммо тавре мебинем кӯшиши аввалинашон натиҷа ҳам надод.